дар вилояти Суғд бо ташкили як чорабинӣ 16 рӯзи алайҳи хушунатро ҷамъбаст карданд. Ин чорабинӣ аз ҷониби раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд роҳандозӣ гардида, дар он фаъол занҳо, ки барои пешгирии хушунат дар оила ва ҷамъият саҳм гузоштанд, даъват гардиданд. Мақсади асосии он қадрдонӣ намудани фаъолон буд. ва албатта ҷоиз ба он аст ки ба маслаҳи мазкур аз ҷониби субъектҳои пешгирикунандаи зӯроварӣ дар оила дар шаҳру ноҳияҳо, ташкилоту идораҳо, муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ бобати пешгирии зӯроварӣ дар оила, бунёди оилаи солиму устувор, тарбияи фарзандони солиҳ дар рӯйи ники инсонӣ, дарк намудани оқибатҳои ҳуқуқии активникҳо, огоҳ гардидан аз ҳуқуқу оиладориҳо дар муносибатҳои оилавӣ як қатор вохӯриҳои сухман баргузор гаштанд. дар чорабинии мазкур таъкид карда шуд, ки баҳри пешгирии хушунат ва зӯроварӣ дар оила ва ҷамъият корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ ба роҳ монда шуд. ин корҳо то андозаи баҳри паст намудани рақамҳои омурии хушунатдидагон таъсири худро гузошт ва имрӯз дар вилоят вазъ нисбатан рӯй ба беҳбудӣ овардааст ва шумораи гирифторони зӯроварӣ камтар ба назар мерасад. баҳри коҳиш додани зӯроварӣ дар оила, хушунати хонаводагӣ ва бунёди оилаи солим дар ҷомеа чораҳои мушаххасро роҳандозӣ намоем. Зеро ки бо вуҷуди оне ки чиқаде ки дар назди шумоён ман маъруза кардам, тамоми чораҳое ки яъне чораҳои мушаххасе ки барои пешгирӣ намудани ҳамин амали ношоиста, яъне хушунат ва зӯроварӣ, яъне аз баргузор намудани бисёр вохӯрию суҳбатҳои аксию озмунҳо ва аслан нақши мукаммали барномаи давлатӣ, албатта имрӯз мо шумо дар якҷоягӣ дар самти ин кор хеле саҳми арзандаи посидои худро гузоштем. ба як гурӯҳ фаъолон, ки дар доираи 16 рӯзи алайҳи хушунат фаъолона иштирок намуда баҳри паст намудани ин кирдори номатлуб чораандешӣ карданд, сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти вилояти Суғд тақдим карда шуд. мақсади он ҳавасманд намудани фаъолон ва бо ин васила гирифтани пеши роҳи зӯроварӣ дар оила мебошад. ба иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сиёсӣ, оммавӣ ва фарҳангӣ бахшида ба маъракаи иттилоотӣ 16 рӯзи мубориза алайҳи хушунат бо сипоснома сарфароз гардонида мешавам. Аминҷонова Саодатхон. яке аз мақсади асосии баргузории чорабинии мазкур ҳавасманд намудани фаъолон ва бо ин васила кам намудани сатҳи зӯроварӣ дар ҷамъият буд. Зурши Мафнушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилооти Хабар.